ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ 01. Ҳама каса хубен? Тинҷен мардуми дураи ватан, нафароне ки ҳаррӯза Саудо ТВ-ро тамошо мекунанд. Хушо ба ҳолтон. Имрӯз 12 октябри соли 2025 сол. Рости дӯстон 15 минут наворай беҳтарин хонаҳо, нархҳои дастрас баҳри шумо пешкаш мешавад тамошо кунем. Баъдан барои қабули реклама. Шояд дар шумо хона, замин, мошин, квартира, аппарат техника, компания чизе ки боша дар ҳамин WhatsApp рӯишиден, дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама када ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо када бутем. Дар сомонтеҷи ва дар Telegram ҳам плюс бо реклама мекунем баш азиз. ё ки рафта хонаҳоатонро хидмат навор мекунем. Дӯстон дар тай комментар нависед аз куҷо то чанд сотих, чанд комната, чанд квадрат, аз куҷо дар корай комментария кунед. Ҳамин видеода якта лайк монен, дар ҳамин канали мо подписатсия кунед дӯстон. Видеоро сар мекунем то охир тамошо кунем бачаҳо. нафароне ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистасен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузаред. Силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. Чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. Хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунем. Борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. Ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, яка мега ассалому алайкум бародаро. як ё духонага дар корай аз Душанбе то 170-180 ҳазор сомонира. ҳозирашта 110 ҳазор сомон пешакӣ метм мега, мондагиша ҳар моҳа 20 ҳазор сомон метм. одамое ки аз Душанбе як хонага, ду хонага, коробка, ремондор, ягон сотиха боша агар дошта бошен то 170-80 ҳазор сомона. ина марама дар рақамҳои WhatsApp дасти ака аз думи канали мо метонен муроҷиат бикунен. ҳам шумо саводо мекунед, ҳам ҳамин ака соҳиби хона мешавад иншоаллоҳ. дӯстон азиз, дӯстон мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. видеора сабр кард хушрӯ тамошо кунед. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан бисёр мегем аз дарвоза дохил ба ҳавлӣ мешавад ки дар ноҳияи рӯдаки ҷамоати Чортепа деҳаи Шайнаки Чанор қарор дорад ки дорои масоҳати 3 сотих замин ва 7 дар хона дорад. хушкесен 7 дар хона 3 сотих замин масоҳат. хонаҳо дӯстон 360 ба 471 таш, 4 тайгаш 360 ба 7.5, меҳмонхона 360 ба 360, хоб як дигаш 2.5 ба 7.5, подвал дора, ванна дора дар дарун ва дар берун низ ҳоҷатхона дора, оғил, дегдонхона, обсвет ҳастаи савдо мешавад. ҳуҷҷатҳоро одаме ки мехарад ба номаш қадам метем ҳамун моменти харид кардани хона. хоб дӯстони ма бошен 600 ҳазор сум нарх аст. рақамҳои WhatsApp ша мегзорам аз думи канали мо Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат карда метонед. лайкҳо рамонед, подписатсия кунед, дар канал обуна шед. мақсад чизе ки барои реклама дорен дар ҳамин WhatsApp ма дар аввал дар охир мондагӣ рӯй кунед. дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, сомонтеҷи ва дигар сайтҳо сторис када реклама када фурӯшта мегзорем бачаҳо. баъдан силкаи Telegram канали мо дар таги комментария мондагием. одамое ки мисол ҳаст ку дар берун аз ватан ҳастанд, аз YouTube наворҳои моро тамошо карда наметонен, барои шумо беҳтарин шанс через Telegram канали Саудо ТВ гузарен бо сифати баланд, яъне ки бо качествои баланд бе ягон монеа наворҳое ки ҳаррӯза дар YouTube, TikTok, Instagram мегзорем дар Telegram низ гузошта мешавад тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба дуюмин квартираҳои фурӯшӣ.
ака квартираи фурӯшидем ва квартираҳо гуфтем, хушрӯ тамошо кунед, гӯш кунед, бениҳоят варианти зурда. Ҳамин ака мақсадаш ки дастгирӣ кардани мардум. Хеле вариантҳо камай дӯстон, кредит вариант бениҳоят камай. Ҳамин як тамоша худохоҳ дар ҳамин канали мо. Квартираҳои фурӯшӣ тариқи кредит аз 45 то 50% пешпардохт қабул мекунанд. боқӣ то 24 моҳа метавонем биспорем. 2 сола. Як хонага, ду хонага, се хонага доранд. Квадратҳошон аз 50 то 100 квадрат. Дар коша 55 миллион ёки 65, 70, 80, 90, 100 квадрат доранд. Дар ҳар як этажо, ҳар хел этажо дай. Адресомон Ленинград, гардиши Ленинград фабрика. Ноҳияи Рӯдаки, Душанбе. Нархҳо ҳар хела ҳай бача азиз. Тариқи неки кредит мешавад. Хуб лаби роҳи калон, мактаб, масҷид камбуд надора, ҷош зурай, занг занен, масъала кунем бача азиз. Мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Анаи хона просто бачо, хонаи зур ғалтид. Ҳаминро гуфтем пешкаш кунем, шояд ки ягон тад бигирӣ. Иншоалло беҳтарин вариант, нархи дастрас, нархи зур. 110 квадрат, 4 дар хона. Зури бад. Хушрӯ тамошо кунен, видеоро мефаҳмем бача азиз. Адреси мо ноҳияи Рӯдаки, ҷамоати Сомониён, кӯчаи Лоиқ Шералӣ, 4 хонага, 110 квадратни метр, 1.5 сотиқ замин масоҳат дора, савдо мешавад. Мега ки 100 метр дур аз роҳи калон. Опасяни светасай ҳуҷҷату тайёрай, савдо мешавад 300,000 сомонӣ. Одамое ки аз ноҳияи Рӯдаки, ҷамоати Сомониён, кӯчаи Лоиқ Шералӣ хонахар ҳастен, хонаи назди ҳавлигӣ дуэтажа дар корай. Пас бигирен 300,000 сомонӣ. Занг занем бигем ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. Иншоалло ака бо арзонтон мекунад. Занг зада масъала кунем бача азиз. Лайкора монен дар канал подписатсия кунем бачаҳо. По-братски ҳар рӯза навор мекунем, роҳӣ мекунанд. Иншоалло инҳоро мо савдо мекунем, албатта ки бо дастгирии шумо. Чӣ хел мебинед ремонтҳои хонаҳо беҳтарин зур барои зиндагӣ кардан тайёр акай. Занг зада бигирендаш. Мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. Духонага квартира дӯстон, масоҳати 58 квадрат, ремонти зур қатъияй. 58 квадрат, духонага бо ремонти зури замонавӣ, 255,000 сомонӣ ҳай. Шумо нигоҳ кунед, 58 квадрата дар 255,000 мехарен дӯстон, ки дар 4 этаж ҳай. Ассалому алайкум мардуми ютуб подписчикои Савдо ТВ. Хонамона дар фурӯш гузоштем дар 4 этаж, якум микрорайони шаҳри Турсунзода, 255,000 бо арзон мешавад. Одамое ки фақат серьёзни харидорен, ин номарама дар WhatsApp метавонен муроҷиат бикунен. Оиди ҳар як хона WhatsApp-оша, рақамҳои дастиёшона дар рӯи экран мегзорам. Далши маълумотро дӯстон худтон гӯш кунед. Оиди ҳар як хона бо маълумот мефаҳмонем. Дар рӯи экран монда наметавонем бачаҳо. Ай мо хафа нашен. Мо да фақат тамошобин дар кораем. Хеле ки дурома бурова. Мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастанд ки дар ҳамин дом қарор дорад. Як хонага квартира дар 11 этаж ки масоҳати 43 квадратни метр. Анаи квартира бачаи азиз 315,000 сумай дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар Зарнисор, Зарафшон, территорияи поликлиникаи 14, инфексиони больнице, хоб больница гуфтагим. Хоб баъдан назди таксиҳои Ҳисору Регар, Шаҳри Наву, пасофи Узбекистону Америка. Ҷош зурай. Хеле доми масирок нест бачаҳо. Дилтон яктарафа нашавад. 315,000 сум. Диққат, хонаи фурӯшӣ коробка дар Сино, Зарафшон. Бари доми Марва. Занг занен, маълумоти бештарша ҳамроҳи соҳибуни рақамҳои 16 ахиршай муомила кунен, муроҷиат карда метавонед бача азиз. Лайкора монен. Баъдан дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. Навор пашти 16 минутай. хушрӯ тамошо кунед. Квартира дар ҳамин дом қарор дорад. Духонага ҳай дӯстон азиз. Духонагаи 59 квадратни метр ки бо ремонтҳои фасони хушрӯи замонавӣ. Савдо мешавад срочно дар 10 этаж по пеши боғи Ваҳдат, шаҳри Ваҳдат да қарор дорад. хоб варианти Алишира нагуфтанд, фақат савдо мешавад фурӯшӣ дар пеши боғи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат аст. хоб ремонтҳоша чӣ хеле ки тамошо кесен, фасон кардагӣ
кафел, соколу, хоб люстру, дарошу, обоюшу, қолиношу, пардошу хулоса бо талаботи худ ҷавобгӯ. Ина масъалаи кухни плюс гарнитура хоб 59 квадрат 435,000 сомонӣ. хоб ҳоҷатхона баня якҷоя будааст. Яъне ки боз маълумоти бештар тариқи рақамии WhatsApp ҳамин домда қарор дора занг зад пурсоншед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон лайкҳоро монед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ духонаga 46 квадратни метр, универмаг назди супермаркети B1 шаҳри Ҳисор. духонагаи 46 квадрат бо ремонтҳои дараҷаи олӣ ки дар ҳафтум этаж қарор дорад савдо мешавад. шаҳри Ҳисор назди супермаркет универмаг мега. хоб духонага бо чизу 4 плюс савдо мешавад. дом яъне ки ҳамин хонаи мо техпаспорт дора, обсвет ҳастай, лифташ кор мекунад, дар наздикии супермаркет, мактаб, садикҳо, бозор ино камбуд надора. 359,000 сомонӣ ки бо арзонаш карда мешавад. занг зад пурсоншед. оиди ҳар як хона дӯстон пурра маълумот метем. хоҳишмандам хушрӯ тамошо кунен, сабр карда видеоро тамошо кунен, кадомоиш ки маъқул мешавад баъд занг зада бирем биненеш. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ 43 квадрата. 43 квадратаи духонагаҳай сеюм этажда қарор дорад. нигоҳ кунен, оиди хона маълумот метем. хона дар 14 хоб микрорайон қарор дорад. намастройка сеюм этаж, рӯ ба рӯи кохи лоҳутӣ, духонага ремонти нав. биёен биненай пеш, иншоалло маъқултон мешавад. назди хона мега 3 то садик, 2 то мактаб, детски плашадка, парковка барои мошино, ремонтҳои зур. 43 квадрат духонага сеюм этаж, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. нарха бинен, нарха ҷои зур шая. сабр кунем бугум 399,000 сомонӣ. занг зад дӯстон далши маълумотша бигирен. лайкҳоро монен дӯстон, комментария кунен, аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат. фақат таги комментария нависен. одамое ки хона доранд мо дар роӣ кунанд. воқеъ вақте талабот бошад роӣ мекунанд. нӯҳумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. дӯстон вақте ки шумо комментария мекунен, амо одамое ки мисол амо ҷое ки шумо дар лозимаи хона дошта бошанд баъд ма дар роӣ мекунанд. медонанд ки талабот дорад. хел коммент накунен. мардум айчо медонад ки мисол ҳамин тарафҳо хонахаро ҳастанд нестанд. воқеъ фикр мекунем ки хитиш кардем. якхонага квартира дар сеюм этаж ки масоҳати 42 квадратни метр, шаҳри Душанбе дар Профисоюз қарор дорад. Профисоюз киҷода буд? бад фикр ҳамин территория 46 буд, шояд ҳамҷо бошад. хона дар поёни пайкари Профисоюз, доми 4 этажа. хона дар этажи сеюм қарор дорад. ремонтош бад нест, хуб беҳтарин. садик, мактаб, бозор ҳамаш наздика мега. 553,000 сомонӣ. нархш рақамҳои 45 88 дастӣ метонен муроҷиат бикунем. ачо азиз, мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. одамое ки аз дохили Душанбе хонаи назди ҳавлигӣ бо нархи дастрас хоҳиш карден, пас бибинед ака. дорои 7 ҳуҷра, 2 этажа, 4 сотих замин дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. маҳаллаи Пахтакор, 7 дар хона, 4 сотих замин, ҳуҷҷат, сертификат, освет ҳастай. бо муомила мешавад. илтимос дар WhatsApp нависен. рақамҳои 0404 ахираш. 660,000 сомонӣ. 660 3 нархи ҳамин хона. марҳамат дар WhatsAppшон муроҷиат бикунед. наворот чӣ хеле бачо? видеоҳо маъқула ё ки нестай? камбудиҳои видео дар чиай? дар ҳамун таги комментария шумо фақат фикротонро нависенед. агар ҳақорат накунед, хоҳиш мекунам, ман ҳақорат намекунам, гоҳи шумо ҳам бояд намуна шинохӣ. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 1 2 2 этажа. хонаи фурӯшӣ 2 этажаи назди ҳавлигӣ масоҳати 3 сотиха, дорои 4 ҳуҷрага, савдо мешавад. 2 этажа дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Чимтепа, пеши пост, Душанбеда қарор дорад. WhatsAppша мегзорам. хоб таъмири нағз
аз роҳи маршрутҳо мегӯяд то пеши хона 300 метр масофа дорад. ремонтҳои бадне хишроак кардагӣ 750 000 сомонӣ. 750 000 барои одамое ки сум дорай, 750 000 одамое ки мисол сум надора 7 миллиону 500 000 сомон ҳисоб мехӯрад. Чаро ранги ман. خب دوستان برای قبولی رکلام چیزی که دارین در این واتساپ روی کنین، در یوتیوب و تیک توک، اینستاگرام و تلگرام و سومونتجی و دیگر سایت ها رکلام میکنین. واتساپ برای رکلام روی اکران شما. زنده باشین دوستان تا نواری بعد. خودتون احتیاط کنین.